рейтинги шиносномаи Тоҷикистон дар шохиси нави шиносномаҳо дар ҷойи 87-ум қарор гирифт. барканорию таъинот дар тими Рустами Эмомалӣ бо фармони президент. ӯзбекистон додани муҷаввизи иқоматро сода кардааст. тоҷикистон дар шохиси нави шиносномаҳо ки аз ҷониби Henley and Partners нашр шудааст дар ҷойи 87-ум қарор дорад. шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд бидуни раводид ба 60 кишвари ҷаҳон сафар кунанд. қазоқистон чанд сол аст ки дар миёни кишварҳои Осиёи марказӣ пешсафи рейтинг аст ва дар зинаи 73-ум қарор дорад. қазоқҳо ба 76 давлати дунё метавонанд бидуни раводид сафар кунанд. қирғизистон дар ҷойи 83-ум қарор дорад. шаҳрвандони ин ҷумҳурӣ метавонанд бидуни виза ба 64 давлат сафар кунанд. дар миёни кишварҳои Осиёи марказӣ шиносномаҳои Ӯзбекистон бо ҷойи 88-ум ва Туркманистон ҷойи 94-ум дар ин рейтинг заифтарин дониста шуданд. аз ҳама боэътибортарин шиноснома тибқи рейтинг шиносномаи Ҷопон аст. ҷопониҳо ба 193 кишвар бидуни раводид метавонанд сафар кунанд. дар ҷойи дуюм Сингапур ва сеюм Кореяи Ҷанубӣ ҷойгиранд. сокинони ин кишварҳо метавонанд бидуни раводид ба 192 давлат сафар кунанд. ноиби раиси шаҳри Душанбе ва роҳбари дастгоҳи раиси пойтахт аз мақом барканор шуда бо фармони президенти Тоҷикистон вазифаҳои нав гирифтанд. Гуреззода Умед Зариф иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе таъин шуд. фармон дар ин бораро раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон имзо кард. Гуреззода то ин вақт дар мақоми ноиби шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ кор мекард. вай дар мақоми раиси ноҳияи Фирдавсӣ Усмонзода Фатҳиддин Бадриддинро иваз намуд, ки бо фармони президент бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифа озод гардидааст. инчунин бо фармони президент Саидзода Тоҷиддин Ниёз, ки аз январи соли 2017 то ҳол роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе буд, иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Сино таъин шуд. Тоҷиддин Саидзода ба ҷойи Нусратулло Салимзода таъин шуд, ки ба далели гузаштан ба кори дигар аз мақом барканор гардидааст. Салимзода бо фармони президент иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд таъин гардид. раиси ноҳияи марказӣ Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе Қодирзода Руслан Раҷаб таъин шудааст. ӯ дар ин мақом Шариф Самиро иваз намуд, ки ба нафақа баромад. девони вазирони Ӯзбекистон тасмим гирифт, ки тартиби додани муҷаввиз барои будубоши доимӣ ба шаҳрвандони хориҷӣ ва афроди бешаҳрвандро сода кунад. ҳуҷҷати дахлдор дар вебсайти lex.uz нашр шуда аз 9 январ эътибор пайдо кард. аз ҷумла дар ин санад суръат бахшидан ба дарёфти муҷаввизи иқомат барои хориҷиёне, ки дар Ӯзбекистон ба маблағи беш аз ҳадди муқаррар кардаи қонун амволи ғайриманқул харидорӣ кардаанд, пешбинӣ шудааст, ки ба онҳо имкон медиҳад, ки ҳуқуқи иқомат дар ин кишварро ба даст оранд. мин баъд сарфи назар аз вилояти ҷумҳурӣ марҳилаи ҳуҷҷатгузорӣ на бештар аз 68 рӯзи корӣ давом мекунад. тавре ки spot.uz иттилоъ додааст, қаблан ариза барои гирифтани иҷозатномаи иқомат дар вилояти пойтахт метавонист то 128 рӯз баррасӣ шавад. аз ин шумор то 2 моҳ вақт лозим буд то аз ҷониби хадамоти амнияти давлатӣ тафтиш шавад ва аз ҷониби Сарраёсати муҳоҷират ва шаҳрвандии Вазорати корҳои дохилӣ қарори вижа содир шавад. иҷозатномаи иқомат дар Ӯзбекистон ба муҳлати 5 сол дода мешавад.